диққат бародарои азиз, эълони бениҳоят муҳим аст. аксе ки дар ҳаминҷа мондагиам Аҳмадалиева Фирӯза Алишеровна санаи таваллудаш 17/02/2007 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ҳисор аз санаи 5 октябр тақрибан аз соатҳои 13:30 соатҳои ҳами 1 абед аз хона баромадагӣ беном нишон шудагӣ. ҳозир ман суратоша дар инҷа мемонам, рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран мемонам, рақамҳои телефони падаршай. илтимос аз тамоми тамошобинон ҳамин навора ба тамоми ёру дӯстотон равон кунед ва алал хусус зода ва истиқоматкунандаҳои шаҳри Ҳисор ҳамин видеоро ба тамоми ёру бародаротон роӣ кунед. шояд дар ки ҷо қарор доштани ҳамин духтара донед ва шояд ягон маълумоте дошта бошед. илтимос хабар расонед дар падараш ва илтимос мекунам ҳамин видеоро ба тамоми ҷо роӣ кунед, тамоми группҳо да партоед, ҳар чи зудтар ҳамин хоҳарро пайдо кунем. аллоҳ ёру мададгортон. ногуфта намунам бародарои азиз ки кадом нафароитонда ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша, авиакасаи Исмоил Тоҷик чиптаҳои ҳавопаймо ба тамоми самтҳо, ба тамоми давлатҳои рӯи дунёро дорем. метавонед занг занед, фармоиш диҳед.